шаҳри Душанбе даромадгоҳи яке аз литсейҳои давлатӣ дар рӯзи оғози соли нави таҳсил. волидон навбатпоӣ мекунанд ки фарзандонашонро ба мактаб қабул кунанд, аммо нақшаи қабул дар ин мактаб ҳанӯз аввали моҳи август иҷро шудааст. лицей умуман дар асоси имтиҳон хонандагонро ба таълим фаро мегирад. яъне вақте мо гуфтем ки худи номи муассиса лицей барои хонандагони болаёқат аст, яъне аллакай ин хонандагоне ки қудрати аз худ кардани барномаҳо ба таври муфассал ҳастанд. این گونه خواننده ها را ما قبول میکنیم. هرچند راست طلبات بهت بسیار است. این جهت خوبی لیتسه را نشان میدهد. норасоии ҷои нишаст ва зиёд будани хонандагон дар синфхонаҳо дар мактабҳои шаҳри Душанбе яке аз мушкилоти ҷиддии бахши маориф дониста мешавад. низомномаи мактабҳои миёна шумораи ниҳоии хонандагонро дар як синф 25 нафар муқаррар кардааст. аммо дар аксари мактабҳои Душанбе ин теъдод аз 30 хонанда боло буда ва 40-45 нафар низ мерасад. аз ин мушкилии соҳаи маориф ҳатто раиси ҷумҳур дар суханронии ахираш изҳори нигаронӣ кард. мо ҳисоби китоб карда таҳлил карда баромадем. ман дар паёмам баён доштам. ба ҳисоби миёна ҳар сол бояд зиёда аз 380 муассисаи таълимӣ бунёд кунем ки баъдан мо пурра мактабачаро бо ҷои нишаст таъмин мекунем. мақомоти тоҷикистон як далели норасоии ҷои нишаст дар мактабҳоро афзоиши босуръати аҳолӣ унвон мекунанд. аммо ба далели аз таҳсил дур намондани насли наврас иҷборан дар синфхонаҳо шумораи зиёди хонандагонро ҷой медиҳанд. аслан бигирем дар гимназияву дар литсейҳо бояд шумора риоя карда шавад. аз шумора бояд зиёд қабул нашавад. ино фарқкунандаанд. гимназия ина таъмин кунед. ин вазифаи ҷонии шумо аст. дуруст мегӯяд. вақте ки шумора зиёд шид талабот риоя чизи дар сифат намешавад. сифат таҳсилот намешавад. падару модарон низ мегӯянд зиёд будани шумораи донишомӯзон дар як синф ба сатҳи дониши фарзандонашон асари манфӣ гузоштааст. якумаш ин ки хонанда бисёр инаш ба инаш гап мезанад, инаш ба инаш гап мезанад. ба муаллим не успеет. ҳар як тиба кӯдакади чӣ гӯям ман шумо алоҳида суҳбат кардан. ҳар як фикру хаёли ба кӯдак ворид шудан ба успеҳ намекунад. хаёли ман агар ки нағз мешуд, мо вақте ки мактабхон будем 20 нафар 22 нафар буд, хеле ҳом нағз буд. мо шояд бисёр нағз буд. вазорати маорифи тоҷикистон омори дақиқи норасоии ҷой дар мактабҳоро расонаӣ намекунад, вале ин ниҳод мегӯяд ба танҳои мушкили норасоии ҷой дар мактабҳоро ҳал карда наметавонанд, зеро тибқи қонуни маориф ҳалли ин мушкил ба дӯши ҳукуматҳои маҳаллӣ гузошта шудааст. дар тоҷикистон барои ҳалли ин мушкил соҳибкорон ва сарватмандонро низ ба гунаи нимаиҷборӣ ҷалб мекунанд. мувофиқи омори расмии солҳои ахир ин қишр 1435 муассисаи бахши маорифро бо 1 миллиарду 700 миллион сомонӣ муодили бештар аз 160 миллион доллар сохтанд ки 231 ҳазор ҷои нишаст доштаанд. дар соли 2025 дар тоҷикистон бунёди 309 мактаб ки 94 ҳазор ҷои нишаст доранд оғоз шудааст ки 200 мактаб бояд то поёни сол ба баҳрабардорӣ супурда шаванд. аммо ин теъдод ҳамагӣ 50% мушкилро ҳал мекунаду халос. илова бар ин дар ҳоли ҳозир бинои 254 мактаби ҳамагонӣ дар тоҷикистон дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба ҷуз ин бинои 351 мактаби дигар ба таъмири бунёдӣ ниёз доранд.